курпаву болишт, орду равған ва бастаҳои беҳдоштӣ. ин кӯмакҳои якҷояи ҳукумати Тоҷикистон ва созмонҳои байнулмилалӣ аст, ки зарардидаҳои офати табиӣ дар шаҳри Ваҳдат дарёфт карданд. Моҳсафар ҳам барои гирифтани кӯмак инҷо омадааст. ҳавлии ӯро шаби 27 август сел хароб кард ва тамоми ҷиҳози хонааш зери обу лой монданд. мегӯяд то имрӯз аз тарафи мақомот барояш бештар маводи ғизоӣ кӯмак шудааст. хайна картишка бурдагиян, пиёз бурдагиян, макарон бурдагиян, ҳамаи чӣ бурдагиян. падвалома шуштан бурдан, худум дар дуюм этаж қатӣ кӯтако монду. аиса ҳами сел ба хонаи мо ҳамихе гузаштак, аиса ҳамсояҳора чапа када оварда дар хона монда. ғаждию ғиждӣ ҳамихела. сокинони ин ҷамоат мегӯянд баъд аз 4 рӯзи беобиву бебарқӣ мақомоти маҳаллӣ манзилҳояшонро бо барқ ва оби ошомиданӣ таъмин карданд. бо вуҷуди он ки сел ба хона ва иморатҳои дигар дар ҳавлии Гулрухсор осеб овардааст, мегӯяд муҳим ин ки ҳамаи аъзои хонаводааш зинда мондаанд. хая ки мо ҳамис худмо зинда мондем беҳисоб шукр не ки ҳамаи ҳами мисол мора ҳамаи чӣ ордам кадестиян, мора овардестиян, чизу чора додестиян. сел шаби 27 август даҳо хонаву иншоотро дар ҷамоати чӯянгарони Ваҳдат вайрон кард. дар натиҷаи ин офати табиӣ 17 нафар дар шаҳри Ваҳдат ба ҳалокат расиданд. мақомоти маҳаллӣ ба радиои Озодӣ гуфтанд, тибқи ҳисоби пешакӣ зарари расида аз офати табиӣ ба 4 ҷамоати ин шаҳр бештар аз 15 миллион сомонӣ будааст. то имрӯза ҳар рӯз аз соати 7 субҳ то 20 бегоҳ 2 экскаватори калон аз ҳисоби кумитаи ҳолатҳои фавқулода, якта дар мавзеи Мағов, дигаре дар деҳаи Шорас кор карда истодааст. аз тарафи ҳукумати шаҳр 2 экскаватори калон, 2 экскаватори чархдори майда, 4 камаз ва 4 пагручик мехлапатҳои борбардор аз тарафи ҳукумати шаҳр кор карда истодаанд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода хабар дод, ки ҳамроҳ бо шарикони байнулмилалӣ ба 446 хонавода дар шаҳри Ваҳдат ва 90 хонавода дар ҷамоати деҳоти ноҳияи Рӯдакӣ, ки аз сели рӯзҳои 27 ва 28 август зарар диданд, ғизо, курпаву бистари хоб, бастаҳои беҳдоштӣ, зарфҳои нигаҳдории об, лавҳаҳои поксозӣ, оби ошомиданӣ кӯмак кардааст. 32 хоҷагӣ мондагӣ барои тақсим накарданд. бози тақсимот рафтиса мумкин аст саат ҳозир бо хелаш тақсим карда бошанд. вале ҳанӯз дар маконҳои осебдида худи сокинон ба таври ҳашар ё дастаҷамона обу лойро аз ҳавлиҳояшон берун мебароранд. сокиноне ҳам ки мегӯянд касе аз ҳолашон хабар намегирад, кам нестанд. ин мошини Муҳаммадҷон Исмоилов аст, ки 1 моҳ пеш харида буд. сели шаби 27 август онро ба як оҳанпора табдил додааст. ин сокини шаҳри Ваҳдат мегӯяд ҳамроҳ бо мошин тамоми ҳуҷҷатҳои заруриро ҳам об бурд. ҳавлии ӯро сел ба харобазор табдил додааст. 83 та гирифта будам, 6000 документ карда будам, 90000 гирифта будам. Страховка дошт, страховка, без страховка ҳуҷҷат наметавонад. Не муроҷиат ҳам кадем ки мерем меган ягон ташаккур як ҳазлаш пурсидагӣ нест. селу обхезии 27 август сокинони Тоҷикистонро ба хусус дар Душанбе ва атрофи он ғофилгир кард. дар ин офат даҳҳо нафар аз хонаву дороии худ маҳрум шуда, ҳоло ба кӯмак ниёз доранд. тибқи иттилои расмӣ, шумораи қурбониёни ҳодиса ҳоло ба 21 нафар расидааст. Сарвинози Рӯҳулло, Амир Исоев, Озодӣ, шаҳри Ваҳдат.